салом сомиёни азиз, шуморо бо хабарҳои ин соат ҳамон тариқи видеоӣ дар платформаҳои хабарии агентӣ низ дида бошед. дар мулоқоти муовини вазири рушди иқтисод ва савдои Тоҷикистон Абдураҳмон Абдураҳмонзода бо раиси маркази тиҷоратии Эрон фикри бартар Паринози Пешдодиён масъалаи таъсиси корхонаҳои муштарак оид ба истеҳсоли оби маъданӣ, инчунин афшурдаи помидору консерва дар минтақаҳои озодии иқтисодии Тоҷикистон баррасӣ шуданд. Тавре аз Вазорати рушди иқтисод ва савдо хабар доданд. Париноз Пешдодиён аз ин пешниҳод истиқбол намуда изҳор доштааст, ки иқдом ба таҳкими минбаъдаи ҳамкориҳои тиҷоратию иқтисодии ду кишвар мусоидат хоҳад кард. Бино ба маълумоти агентии омор, дар 11 моҳи соли ҷорӣ гардиши савдои хориҷӣ байни ду кишвар каме бештар аз $93 миллион ташкил додааст, ки ин нисбат ба ҳамин давраи соли 2020 $44.5 миллион зиёд мебошад.